خوش آمده به کانال رویگون آیا. نوی من قربان علی. امروز ریس 19 11 ماهی 2024. این حال نفرایی که در داخل اتوبوس میبینید سفر دارن ریگر دوشنبه پرسد که همه را گفتگیم همه میدونن کورسی هست پرسد که برای به دکمنت بدن گپ زدگیم همش ده که کدمایی که دکمنت ندارین بازرشن نارودی نگرفتگیان بعضیش بسیاریش به زایاولن نویسن عدل ده بسیاریش زایاولن ندارن بسیاریش دکمنتش سوزای بسیاریش که دکمنت نداشت همون نفره که شوفیر قطیشون میروه همون نفر ده 5000 داده نفرای به دکمنت بده 5000 تون جمع کردن گرفتن سپیسکتون کردن سپروژدهش تون دیده که کیه اتوبوسا گفتن تون که پرسد کمشه ازبکستان تا گرانیس ازبکستان همه اتوبوس میروه برای تماشن کنترل گفتن تون که نارکوتیکی دارو نداشته باشین باید تماشن کنترل ایما وابستگی نداره 8 ساعت میستین 4 ساعت میستین 10 ساعت میستین ایرا فقط تماشن کنترل خودش ریشت میکنه ای ایما وابستگی نداره کدمایی که 5000 پول دادین اکمل در پیشتونه همون شوفیره که میبراتون همه سوالایی که در چی سوال میشه پلیس زیادی میتین در جای اگانت در پرابلم میشه همه برادر در فقط سوال میتین همه اومدین автовокзали котельники ягон кас коридор да гирифтем автобуси пеше ки рафт пеша шумо видеои калон шид 15 нафари дига да таможни контрол ҳамун шаҳрвандое ки тоҷикистон яъне тоҷик будан депортатсия шидагио кадмое ки граница пересикат мекунанд мегардонаншон намемонаншон дохили россия бидроянд ҳамуво нафарое ки аз тоҷикистон меоянд документашон соз нест мегардонаншон дар граница таможни контрол да ҷамъшон кардаги будан автобус анамихе автовокзали котельники мо роҳӣ мекунем ягон одами зиёдӣ дар коридор нест роҳӣ мекунем дар таможни контрол 15 нафара дар коридор ҳамун тоҷикоро ҷо кардан видео кардан бачаҳо гуфтанд ки мо сум додем омадем дар автобус дар иҷа 15 каси дигара дар коридор сум гирифтану бор кардан бародаро шумо пеши ман омадем ман бояд бор дига мегӯям ки ман қурбонали анамо одаме ки мегӯям қурбонали манам ай ҳами котельники фақат ман нигоҳ мекунам роҳитон мекунам бе ягон коридор бе ягон чӣ раҳ да ягон каса бор кардан ягон каса гирифтан дар коридор таможни контрол да и значит ягон шаҳрванди тоҷикистон бошад дар кӯча мондагиай ё ки раҳ да мондагиай дар таможни контрол ки депортш кардагиай намемонаш бидроя ҳози хунукай ҳаво бориш кардан ҳеҷ гап не як коридор да як паласай ҳамо ҳам тоҷикай барое ки видео буд ки ана мо рост рафтестем иёра шинондан мо сум додаги будем гап хабар бениҳоят зиёд шидаги буд автобуси пешинада видеора партофтан ақоратам кардан дашномам додан ай автовокзали котельники то оне ки ман хатитонум ягон кас ягон одами зиёдӣ бор намекунам ҳама ҷобаҷоен барои документҳо гап задам барои пересадкаҳо гап задам барои таможни контрол гап задам чанд хаместен 4 соат 8 соат 12 соат я фсб я таможни контрол я мақомоти тоҷикистон ҳам медонад ки таможни контрол мисол ман на язнам кор мекунад дауҷа на ягон хеш таборум ки зангиш бизанам бугум ки автобуси тоҷикистона сартен бигзаранд ҳамихе аст бачо барои багажо кадмое ки суми зиёдӣ дода буд гап задем ягон кас суми зиёдӣ додаги нестай а як багаж то 30-40 килора ягон кас суми зиёдӣ дод дар каса омада ягон кас дағалӣ кард харти шумо ягон гап хабари зиёдӣ шид ягон кас норозӣ боша гап занем автобуса мушкилиша гап задем ё ки фақат таърифш кардем гап задем ки билети самолёт қимат шидагиай бачаҳо мебием пересадка гап мезанем ки пересадка мерава узбекистон пересадка мешавад дар граница дуюм автобус мегира мебарашон то граница регара ай граница регар спринтер мегира мебарашон то саховата бачаҳое ки бисёртар занг мезанем прямой рейстон меган прямой рейс ки шид дар канали ройгонави ҳам мебинед айни ҳол чӣ хеле ки видео мекунем нест прямой рейс ҳамун чиза гап мезанем кӯдакҳои майдаи 2 сола поён ман наменависем ягон кас да билет занакора ягон тиша билет наменависем ҳамун нафароеша ки билет нависагиан дар иҷа оило ҳастанд кӯдаки майдарам диде ки ҳаст ё ки ман дар видео гуфтаистам ки кӯдаки майдар роҳӣ намекунем но ҳаст дидем
ман навистагӣ нестем. Инора ай каса яъне ай сабаби шароит надоштан мебиёянд мисол гап мезанем мушкилиёша ки азоб байда автобус азоб мекаше раҳда ягон сабабҳои техникиш мешава мешкана мемона бо нашава ки рафтем баъд дар раҳ ана занако азоб кашидестанд. Ин занако ҳамаш медонам в курси ҳастанд бачо. барое ки рейсои пештарада ҳама жал мисол барои чи ана барои 2 сум шида занакорам свор кардан рӯй кардан и азоби хиники беруна намеганшон. ҳама в курси аст. ина бародарои азиз нафарое ки бениҳоят зиёд видеоро дар каналҳо мебинанд жалборо мебинанд но боварӣ кардан мебиёянд. ай ҳамат миннатдорем. ягон камбудӣ ай тарафи мо шида боша ай ҳамат бахшиш мепурсем. ҳама дар роҳи сафед. иншаллоҳ норасида видеотон мебироя. бо дар комментариҳо аққурат нанависед. Паноҳтон ҳама каса бахш